Ҳозир як кор мекунем. Миёни шумо ва бобои Мерган ягон чи ҳаст? Чӣ хел бисёро мегӯянд, ки тахминан зани дуюми бобои Мерган ай. Шумо зани чанда мешед? Ман зани ягон чи нестам, бобои Мерган шӯи ҳафтум. Не, апам буд, оиладор буд, вай бандаи кадаги худо раҳматш кунад. Биё пранк мекунем, куҷо шумо ба бобои Мерган занг бизанем, изҳори муҳаббат кунем ва бигӯем, ки мо мехоҳем, ки зани шумо шавам. Чӣ ҷавоб медиҳад? Шумо оиладор? Не, ҷудоштагӣ. Ягон фарзанд доред? Якта. Биёвум одаме, ки дастоини мақсад аввали аввал ҷои аввалда фарзанди мара қабул кунад. Дуюм, сеюм намешавам. Аниқ. Якум мешавад? Якум мешавам, ки он замоне, ки ё занаш рафтагӣ боша, ё занаш бандаӣ карда. Ман ҳами шаштаи шу кардам, ягонташ мақсад ба ман соли таваллудам 2021 даромадам. Салом арз мекунам ба кулли тамошобинони сомонаи Раҳим Продакшн ва ба кулли он нафароне, ки ин лаҳза барномаи Сирҳои ногуфтаро тамошо доранд. Меҳмони барномаи навбатии мо ҳузур доранд яке аз чеҳраҳои шинохтаи санъати тоҷик, Тахмина Бону. Ассалому алайкум. Хуш омадед ба барномаи мо. Раҳмат. Ва таманнои худро ба кулли он нафароне, ки ин лаҳза мо шуморо тамошо дорад, баён мекардед. Ассалому алайкум. Раҳмат, ки маро ба ин барнома даъват кардед. Хай, чӣ бигӯм бо? Барномаро то охир тамошо кунам ва саволҳои ҷолиб ҷолиб иншоалло, ки дар давоми барнома ҳаст. Ҳамаи саволтонро ҷавоб Бошад. Тайёрем ба қисмати савол ҷавобо? Якум савол барои шумо чунин дода мешавад, ки шумо чанд сола ҳастед, аз куҷо ҳастед ва ба чӣ кор машғул ҳастед? Ман ҳастами шаҳри Бохтар, соли таваллудам 2021 даромадам. Дар ҳамҷо зиндагӣ мекунам. Хай, актриса будем, ҳофизаам шидем. Сабаби маҳз тарк кардани актрисаи шумо сабаб дар чӣ шид, ки шумо актриса будена, баъд аз он сароянда шудед? Ман тарк накардам актрисагиро, ман ҳолиам актрисагӣ кардастам. Акам пешниҳоди кард, бобои Мерган омадагишонда, ман рад накардам, катишон иштирок кардам. Не ки ҳолиам актрисагӣ ман кардастам. Суруди ҳамроҳи бобои Мерган аввалин суруди шумо буд ва результати хуб низ ишон дод барои шумо ва барои бобои Мерганам. Ҳозир як кор мекунем. Миёни шумо ва бобои Мерган ягон чи ҳаст? Чӣ хел бисёро мегӯянд, ки тахминан зани дуюми бобои Мерган ай. Шумо зани чанда мешед? Ман зани ягон чи нестам, бобои Мерган шӯи ҳафтум. Яъне бобои Мерган шӯи ҳафтуми шумо ая? Пеш аи шумо тасмим гирифтем, ки ай хурдсолӣ вақте ки ба шавҳар мебароен, ами ҳафтара ҳисоб кардем? Не. Шумо шанбею якшанбе надоред? Ака, ами вақти дар киное, ки ами занкалоне, ки мо бозӣ кардем, дар ҳамон ҷо роли ман хеле буд, ки ман синни дугонаам арзу шикоят мекунам, ки ман ами шаштаи шу кардам, ягонташ мақсад ба ман соз наёмад. Якта ки боша, ки нағз боша, хуб боша, меҳрубон боша, дабард боша. Бо бобои Мерган мега: «Охи, ина ма, охи, ина ма чӣ кор кардам? Ина ма ба таъби дили худат». Акм баъд аяму туймон ҳафтум шум ҳисоб мешавам мақсад. Баъд дар ҷои шумо чӣ мегӯем? Бобо баъд мега чи? Ой, наход боби, наход мардаки безана боби бигана. Боби нагӯ, боби нагӯ. Биё, Тахминҷон, як кор мекунем. Вақте ки шумо сабти клип рафтед, бобои Мерган ягон бор ба шумо изҳори муҳаббат ё ягон ҳазлу шӯхӣ намекард? Ака, ҳазлу шӯхӣ да ҳама ҷо ҳаст, ай вақти съёмка да оне ки изҳори муҳаббат, ки хари ба панастаяшон набуд. Биё, як кор мекунем, як бобои Мергана пранк мекунем. Шумо занг мезанем, дар чӣ хеле ки бобои Мерган мисол дар рафти барнома, дар вақти съёмка шуморо ҳазл мекардан, ҳамчун мисол назда аррӯз, мисол чӣ хеле шӯхӣ байни санъаткоро мешавад. Биё пранк мекунем, куҷо шумо ба бобои Мерган занг бизанем, изҳори муҳаббат кунем ва бигӯем, ки мо мехоҳем, ки зани шумо шавам. Чӣ ҷавоб медиҳад? Агар ки бобои Мерган телефонта бардор, агар телефона ҷавоб бита. Агар набардорам, ман ҷавоб намегум дига ягон чи. Агар ҷавоб надиҳӣ, бобои Мерган пок гиря сирота фош мекунӣ. Мебардора. Пешакӣ масъала накарда? Не, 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 хобай. Ишӯи ҳафта ҳафта мета значит ама шӯи якшанбе будаги тая. Имрӯз якшанбе фақат мебардорам. Шит, яъне устоди азиз, ҳазор раҳмат ки телефона набардоштед. Агар телефона мебардоштед, капат дуд мекард барои тахмина, бениҳоят гапҳои обдор барои шумо мегуфт. Аянга ягон шаттаю ягон маълумот бешунавидед. Хайр, мутаассифона вақтон баландӣ кард, телефони тахмина бонура ҷавоб надодед. Бошад, боз мегзарем ба дигар қисмати саволҷавоб. Азизбек Ҷураев дар як чанд видеоклипош нақш офаридагин, рол бозӣ кардагин. Миёни шумо Азизбек Ҷураев дар ҷодаи санъат медонам ки на он қадар хуб ба кадом хотир ки ягон клип, ягон клип бозӣ мекунем, вай аудитория хича дорад, шумо аудитория хитонад. Лек шумо ва Азизбекро чӣ ба якдигар мепайвандад? Азизбек ака мо хеш таворем. Ман духтари тағои Азизбек мешавам, Азизбек бачаи май май. Яъне Азизбек бачаи май шумо мешавад. Боз болои ин ҳама атаи т, яъне падари шумо, дадаи шумо дар клипи Азизбек ҳам таъму гӯшта майда майда мехӯрад. Вақте ки шумо ҳамин навора дидем, ба падари худ занг задем, чӣ гуфт? Ҳечи, гуфтум хай муборак шава, раҳмат гуфт. Чӣ бана ки бачаам, гуфтум хай клиптона тамошо кардам. Агар Шукрон шумо падаратон да занг бизанед, гӯ ки падарҷон, дадаҷон, ман як клипи нав кардагиам, кардесам, мехоҳам ки шумо дар онҷо як роли ҳаҷвиша бозӣ кунед, як комедиша, ку чӣ мега ба шумо? Ку я занг бизанед? Яке ақурат ақурат мекунад, ман ба гарда намегирам. Мақсад гӯ ки як клипи ҳаҷвӣ кардесам, як ҷуда роле ки бояд гӯшт бихӯрем. Специально ку? Агар бишавам, агар ба кала бигирам. Ҳо, ку ба кала бигирам. Дӯстони азиз, то занг задани Тахмина бону ва падари меҳрабонаш ва бо оиди падар модараш, иншолло ки барои ҳар яке шумо маълумот метем. Ҳозир ку мебинем дадаҷони Тахмина чӣ мега. И дар телефони Шукронаи худо 6-7 дада буда ку кадом? Як алан намедорам. Мо тағйир рӯзӣ медоштем. Бошад, вақте падари Тахмина бонуам низ баландӣ кард, агар боз як пранг гап падари апай Тахмина бонуро мекардем, ба дигар қисми саволҷавоб мегузарем. Суруди ҳамроҳи акай Аҳлиддини Фахриддин, яъне қисми як, қисми дуюм, се зиндагии талх буд, як видеоклипи хуб дошт. Шумо роли ай ҳама муҳим да бозӣ кардед. Дар он видеоклипе ки шумо нақш офаридед, барои шумо қӣ набуд? Не, барои ки ами вақте ки ман ҳамон чиза бозӣ мекунам, ман дар ҳамаша мефаҳмонам, ман уже риски ай худа мекунам. Ҳама чиша хай вақти мара мефаҳмонанд, ман вақти бозӣ кардан да уже ба чизи худам бозӣ мекунам, как будто я в жизни такая, ам хали иш бозӣ мекунам, амро Аҳлиддин хича мега ки тра дар ҳамин съёмкаҳои зиқӣ мегирам, ман бисёртар ту ҳам хали ро зур бозӣ мекунӣ. Тахмина вақте ки ҳамроҳи ака Аҳлиддин дар ҳамон клип нақш офаридед, ягон меҳру муҳаббат дар нисбати Аҳлиддин дар шумо пайдо нашуд? Не, ак хай ҳамчун ҳамкор, ҳо, ак ман ҳурмат. Не, мақсад ҳамо рола сидқан бозӣ кардед, мисли ҳамон зан. Чӣ ба не? Чӣ ба клипҳои охирони Аҳлиддин бозӣ накардесен? Ака Аҳлиддин вақти ҳамо худаш съёмка куна, вақти ҳамаи чизоша бимона ҷобаҷо, уже амо съёмкоша хча медонам ку ҳамурам вақте бубина ки ман да ҳамун ҷа метонам бозӣ карда, мезеба мада, ман фарёд мекунам ва ман бозӣ мекунам. Яъне роле ки ба шумо мутобиқ бошад. Ҳамроҳи устоди азиз, яъне бобои Мерган, суруде ки хондаем, бениҳоят результати хуб ишон дод. Қисми дуюмаш дар назар нест? Холи не, холи нагуфтиян. Чӣ ба нагуфтиян? Хай ак бага бобои Мерганшон бозӣ мекунам. Ина муроҷиати Тахминаҷон ба бобои Мерган ки ку гап зад, бобои Мерган қисми дуюми суруда тайёр кунем, Тахмина мара занг бизанем, бигӯем тайёр биё бикунем. Шумо дар ин клипи навбатӣ баъд зани чандум мешем? Фарқ надорад. Сари ҳафта пурсидагар мо одам мегзарем. Бошад, Тахминаҷон, ҳазор раҳмат кунам ки беҳтарин суолҳоро ҷавоб додем. Ва аввалин клипи шумо нақш офаридагин кадом клип ай? Клипи Алишер Давлатов, «Сабр кун». «Сабр кун» да шумо бозӣ кардагӣ, на? Якм, аввалин клипи ки ман бозӣ кардагӣ. Дар ҷодаи санъат рақиби ай ҳамада наздик ва ай ҳамада барои шумо дастони кира медонед? Ай духтарако. Ай духтарако. Мақсад, тахминан ҳар як одам байни сарояндагӣ як каса рақиби худ мегирад, ки кӯшиш мекунад, ки бо аюда зур кунад ё як чизи хуб кунад. Ин душманӣ надорад, ҳама дар якдигар рақиб доранд. Ман ягонташа фикрам намекунам, по-моему, надорумам, барое ки ман худам хидма медонам, дигарда кор надорам. Вообще намегум, ки бемаямда бисёртар зуртар шам, не. Бошад, боз як ду саволи дига оиди зиндагии шахси шумо медиҳем. Шумо оиладор? Не, ҷудоштагӣ. Ягон фарзанд доред? Якта. Номи зебош? Асмираҷон. Яъне духтарчаи нозанин? Духтарча Асмира. Бошад, бошад. Шумо ҳамроҳи шавҳари худ чӣ қадар зиндагӣ кардед? Як сол. Сабаби ҷудошавии шумо ва аз шавҳартон дар чӣ буд? Хай, нашид зиндагӣ. Нашид, ба фикри ман, як калимае ҳаста, ки ҳама истифода бурдаш метавонад. Ака, хай, чун дар ҳаёт нашид ё ки натонистем ҳамхали шида. Шумо мақсад ва мароми зиндагии худро кушоду равшан гап зада наметавонед? Ака, хай, чӣ кушодиша гап? Шояд зиндагие, ки дар клипи Аҳлиддини Фахриддин бозӣ кардагӣ, ягон ҷур ба зиндагии худтон? Не, дахолат надорам. Яъне на ай зиндагии шахсии шумо, на ай зиндагии шахсии Аҳлиддин? На, акай, Аҳлиддина ман намедонам, ай ман неста. Не ки ман вақти ҳамун рола бозӣ карданда, вақти уже суд мешава, ҷудошавӣ мешава, ман ҳамунҷо уже хума чиста дар ҳаёти худам фикр карда бозӣ кардагиам, ки ман агар ҳам кора кардаги нестим, на мақсад суд пуд кати ҷудо шудаги нестиму ман ҳамура ба роли ҳамхали бозӣ кардагиам дар чизи худам. Шумо ай шавҳари худ хиёнат дидагӣ? Ҳамхали аё. Хиёнат ай дӯсти наздики шумо боша ё шахси бегона? Шахси бегона. Шумо ягон суҳбати телефонӣ доштед? Кати духтар? Бале. Ҳова, ки ман вақти чӣ карда будумаш, гуфта будумаш, ки лезить накарда зиндагӣ ма, ман бояд кори мекардаги ман бикунам, гуфтагия. Хай, кори кардагиша кард, хичам дид, ки ягон чи баҳра надид. Ӯам фарзанддор шуда, ӯам ҷудо шуд. Яъне нафаре, ки дар зиндагии шумо ай ҳама дар халали вазмин расон, анам духтаре, ки зиндагии шуморо вайрон кард? Ба фикри ман, ҳо, ҳама. Шавҳари шумо ҳамроҳи анамо оиладор оила барпо кард, баъд аз шуморо ҷавобтон надодан? Боз ӯам хушбахт нашид, боз ӯам ҷудо шудам. Ҳозир оиладор ҳастед? Ҳозир оиладор, ҳозир зиндагиш соза. Қисми сеюм? Қисми сеюм. Шумо чӣ мақсад маром нагузоштед, ки бояд соҳиби шавҳар шавед, соҳиби як зиндагии хуб шавед? Хай, агар биёвум одаме, ки достойный, мақсад, аввали аввал, ҷои аввалда фарзанди мара қабул куна, ман мекунам зиндагӣ катиш. Агар шавҳари худтонро пешниҳод кунад? Наметавонам бахшидам. Барои чӣ? Барои намебахшам, барое ки фарзандаш уже калон шуде. Лекин ман фикр мекунам, вақте ки ҳамин суол ма дар шумо додам, шуморо як ҳиссиёте ба фикрам фаро гирифт, ки олиам ҳаста ягон чи дар дуруни шумо нисбати шавҳартон. Не, агар хе ҳамчун фарзанди падармай, акам хали фарзандаш, мақсад чиай, дар дасти маҳай, падаршай, ма ҳамчунам хали ҳамроҳ ҳурмати иззат мекунам, оне ки ягон ҳиссиёт дига ма дар дилам надорам. Шумо аз шавҳартон ҷудо шудед ба як фарзанд. Ягон бор ба дидори фарзанди худ меяд, ягон дастгирӣ мекунад? Дастгирӣ намекунаву ами дар 2,5 соли ами калоншудагиш, ами навни давна, 2-3 моҳ пеш омада буд, як бор фарзанд шадид, не ки фарзандаш нарафтакш. Яъне пеш нарафта? Не, ами бировардамаш, ма чиш кардам, не ки қабул накарда. Фаҳмо, фаҳмо. Яъне ягон нафаре пайдо шава ва одами дастсӯй боша, фарзанди шуморо ба фарзандӣ қабул кунад, новобаста шумо зани дуюм ё сеюм мешавед, қабул мекунед? Дуюм, сеюм намешавам, аниқ. Якум мешавад? Якум мешавам, ки он замоне ки ё занаш рафтагӣ боша, ё занаш бандагӣ карда. А шумо намехоҳед, ки болои зан зан шавад? Барое ки вақте ки Ма дар ҳаёти худам ҳамхали шикаста хӯрдагӣ, ман намехоҳам я занаки дига мисли ма ҳамхали шикаст бихӯрад. Фаҳмо, фаҳмо. Ягон шермард, ягон нафари хуб пайдо шавад, зиндагии худро давом медиҳед? Тарки санъат мекунед? Агар бихоҳад. Мехоҳад. Кӣ намехоҳад, ки занаш дар майдон бошад? Хеле бихоҳад, чӣ гапе бигӯяд, гапш берун намебирам, не ки якми ҷо. Дигар кавги бобои мерган намешавед? Бобои мерган кидат. Бобои мерган шанс дорӣ, фурсат ай даст наде, ки кавга мебарад. Дӯстони азиз, ҳазр мекунем, шӯхӣ мекунем, ин ҳамаш барои шумоай. Боз ба зиндагии шахсии тахмина боно як ду суоли дига метаҳем. Шумо дар оила чанд касед? Мо дар оила 5 духтар. Писар дар оилаи шумо нест? Не. Шумо духтари чандум? Ма дуюмгием. Баъд аз шумо оиладор ҳастанд? Не, апам буд, оиладор буд, вай бандаги кардагиай, худо раҳматш кунад. Апаи шумо бандаги кардагиай? Оиладор шудан пас? Сабаби бандагишон? Аки ҳеҷ ка намедонам. Бемор хеле чиз набуданд? Бемор набуд. Аммо чӣ хеле ки мешавам, бандагӣ мекунам. Хайр, Худованд ҷоша ҷаннат кунад, амин. Падару модари шумо чӣ коранд? Падари ма, как худтон медонед, санъаткора, кати Азизбек мегарда, хай тағои Азизбекай. Очаи ман хиғанда дар як корхона кор мекунад. Падару модари шумо якҷо нестанд? Не, ҷудо шудагианд ҳардушон. Чӣ қадар шуд? Ма 15 сола будам, соли 2015. Яъне шумо ба шавҳар баромадагӣ набудед, падар аз модар ҷудо? Дар тӯи шумо ҳузур доштанд? Не. Шумо анамо рӯзе ки бояд стуми хона ай дасти шумо бигира, ба фатаи сафед, ба пироҳани сафед ай хонаи шуморо бубурора, ҳамон рӯза шумо тоқа гузарондед, яъне тоқа буромадед ай хона. Барои шумо вазмин набуд, ки дар ҷо як дӯст доштед, мисол чанд душмане ки буд? Хайр, будаку, ма айби ман нест. Вақте ман даъватш кардам, худаш наёмада. Ман гуфта будам, дигар намебахшим ша, барое ки ман айҳамада фарзанди дӯст медоштариниш будум. Ман намехостам, ки дар ҳамин тӯи ман ақлмам намегирифт, ки шуто ман файродш мегирам, намеоя. Намедонам, барои чӣ сабаб наёмаду, не ки хаяк гузашт, не ки бахшидум шаб. Падарай ҳамон ҳолата ай дасти шумо ки гирифтаги? Тағои. Лек ба ҳар ҳол ҷои падар метофт. Ҳар замоне ки шумо қадам мезадед, ман фикр мекунам, ки анамо фақат наёмадани падар шуморо озурда мекард дар рӯзи хушбахтии шумо, ки дар ҳаёти Худованд барои шумо як бор насиб кардагӣ буд, ки ҳамон рӯза дар бари шумо набуд. Яъне тамоми кӯшиш, тамоми сайқалҳое ки барои шумо кардагиай, ин модар аст. Ҳама чӣ мо очаҷонам кардагиай. Вақте ки падар аз модар ҷудо шуд, падари шумо барои шумо ягон дастгирӣ мекард? Ака, ман ишта аҳамиятам намедодам, барое ки ҳама чӣ моно очамон мекард, мо даже намепурсидемш, не ки ҳо ҳамамо камкам ёрдам мекард очам. Модари шумо низ ба шавҳар баромад? Не. Шавҳар накард? Падари шумо оиладор шуд? Падари ма оиладор буд, ҷудо шуда буд, бо ҳамон оилаи хича баргаштагӣ. Модари шумо зани якуми падартон буд? Не, дуюмаш. Дуюмаш. Вақте ки аз зани якумаш ҷудо шид, очаи шуморо гирифт. Вақте ки бо очаи шуморо сар дод, боз ба зани якумаш хонадор шуд. Боз ба зиндагии аввалаи хичай. Шумо ҳамроҳи фарзандон рафтуомад доред? Не. Падар кати рафтуомад доред? Падарам кати рафтуомад дорам. Фарзандош қачи нестанд, хеле одамчаспак нестанд, манам намехоҳам катишон рафтуомад кунам. Бошад. Хайр, бовари комил дорам, иншоалло зиндагӣ хуб мешавад ва чизе ки дар зиндагии шумо азоб кашидагием, бовари комил дорам, ки ба фарзанд ин чиза раво намебинед. Мақсад бепадарӣ, азоб. Агар ки ҳарчанд падар ёрдамам накунад, дастгир накунад, анам буданаш дар хона басай, як давлатай. Ҳамин хел астай? Мақсад, рӯзе ки шумо вақте ки ай хона мебиромадед, тамоми чиз барои шумо буд. Дугона, дӯст, рафиқ, дастархон, ҳама. Вақте ки одамизод мегӯяд, дар ду вақт бисёр ба қадрай: яке дар рӯзи тӯйш, яке дар рӯзи маргш. Ҳама дар баршай. Дар маргу ҳечи гуфта наметавонанд, ҳама тобуча як бор меқабанд, яке дар рӯзи тӯйш ранге ки як кӯдаке чизеро бигӯянд, ҳама хо мега, ин корака хо мега, урака хо, ягон кас не намега. Лек анами рӯзе ки шумо Худованд насиб карда буд, ҳамина бепадар гузаронед. Хай, боварӣ комил дорам, ки ин рӯза ба фарзанди худтон раво намебинед, ҳарчанд ки падари хичам набоша, лек ҳаст нафароне, ки ба фарзанди дигарам падар шаванд, падари вафодор шаванд. Бошад, Тахминаҷон, ҳазор раҳмат калон, ки ба барномаи мо иштирок кардем, ва шояд саволи охири ма шуморо камтар нороҳат карда бошад, узри зиёд ва дар назди анами мухлисҳо аз шумо бахшиш мепурсам. Дар анҷоми суҳбат ба номи кулли мухлисон чӣ гуфтанӣ? Ягон сурудаки нав, ягон чиз ҳаст? Хаяк, якта ҳастай, сюрпризай. Вақти тайёр шава, кати клипш як якбора мебурам, тамошо мекунем. Хай, агар давомаш дар ягон спонсор тайёр кардем, ёфтум, баъд бо бисёртар мекунем ҳамхари клипо. Ман як суруд кам хатима мекунӣ, кавга ки ма меша. Худованд нигаҳбон, дӯстони азиз. Ногуфта намонад, миннатдории худро ба пай Тахминабону мерасонам, ки дар барномаи мо иштирок кард, моро дастгирӣ кард. Ҳазор раҳмати калон. Худованд нигаҳбон, дӯстони азиз. Ҳар як кадом фикри ақидаи худро дар анав комментария нависед нисбати апай Бо ҷавоб мегӯма, аниқ ҳамашда. Бо мо як саволҷавоби дигар мекунем, ҷавоби комментҳо ба ҳамроҳи апаи Тахминабону. Метавонед, ҳар як кадоми шумо фикртонро нависед, дар барномаи оянда ҷавоб мегардонем. Худо нигаҳбон.